در ریاست بازرسی دولتی автомобилӣ вазорати корҳои дохилӣ бахшида ба 33-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии идона баргузор гардид. роҳбарiyat ва ҳайати шахсии раёсат, собиқадорони соҳа, адибону аҳли зиё ва нозирони навраси ҳаракат дар роҳ дар чорабинии идона иштирок доштанд. ҷамъомади ҷашнӣ бо садо додани суруди миллӣ ки нишон аз ваҳдату ягонагӣ, соҳиби истиқлолӣ, ҳуввият ва ифтихори давлатдорӣ аст, оғоз гардид. сардори риёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилӣ генерал-майёри милитсия Мирзомуродзода Рустам ҳайати шахсии раёсатро аз номи роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ бо ҷашни фархондаи барои халқи тоҷик мӯътабар табрик намуда изҳор дошт ки озодиву истиқлол беҳтарин неъматест ки аз саодату хушбахтии ҳар як кишвари соҳиби истиқлол дарак медиҳад. хушбахтона мардуми шарафманду соҳибфарҳанги Тоҷикистон низ имсол дар арафаи 33-мин солгарди соҳиби истиқлолии худ қарор дошта истиқлоли давлатиро бо беҳтарин дастовардҳо таҷлил намуда истодаанд. зимни суханронӣ баромадкунандагон зикр намуданд ки дар низоми давлатдорӣ истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари рӯйдоди таърихиву сарнавиштсоз будан аз он ҷиҳат қобили таваҷҷӯҳ ва ифтихори шаҳрвандон бояд бошад ки ба ҳар як сокини мамлакат озодӣ ва ҳаёти осоиштаро таъмин намуда омили асосии бедории миллат, пешрафту тараққии мамлакат ва ҳифзи манфаатҳои миллӣ дар ҷаҳон аст. аз шарофати истиқлоли давлатии ҷаҳониён Тоҷикистонро шинохтанд ва давлати мо ба дастовардҳои бузурги сиёсиву иқтисодӣ, маънавию фарҳангӣ ва иҷтимоӣ ноил гашта дар ҷаҳон ҳамчун мамлакати рӯ ба тараққӣ муаррифӣ гардид. таъкид гардид ки ин рӯзи босаодат, яъне ҷашни истиқлолу озодӣ ва бузургтарин дастоварди ин давра сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ ба мардуми шарифи Тоҷикистон ба осонӣ муяссар нашудааст. ноил шудан ба ҳамаи ин дастовардҳо бо шарофати ҷаҳду талошҳо ва заҳмату меҳнати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омада ҳар яки мо вазифа дорем ки ин истиқлолу оромӣ ва озодии шаҳрвандонро ҳифз намоем. дар идома дар фазои тантанавӣ як зумра кормандони соҳа ва меҳмонон ба муносибати истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо медалу нишони саррисинагӣ, сипосномаву ифтихорнома ва рутбаҳои навбатӣ сарфароз гардонида шуданд.